яке аз кошикориҳо ва аржанг дар биноҳои замони шӯравӣ дар шаҳри Душанбе аҳамияти хондани китоб ва илму донишро инъикос кардааст, чизе ки шикоят аз беаҳамиятӣ ба онҳо дар Тоҷикистон зиёд аст. инҷо бинои дигаре дар пойтахти Тоҷикистон аст. Дастовардҳои замони шӯравиро нишон медиҳад, шоирону донишмандони тоҷикро ҳам. шояд то чанд вақти дигар ин кошикориҳоро дигар набинед, зеро ин бинои қадимаро вайрон мекунанд ва ба ҷои он баландошиёна месозанд. сокинонаш мегӯянд, кош ин кошикориҳоро як нав нигаҳ медоштанд. ҳамин чиза мозаики мо ҳозир иштодагӣ, агар ино аккурат нагиред, демонтаж кунед, бо ҳамун фасаде ки ҳаминҷа мешад иморат, ҳамуна бо ҷош бамонед, бо бисёр хуб мешад. зоҳиран ин хоҳиши ӯ иҷро намешавад, зеро қарор аст дар ин ҷо як бинои нави истиқоматӣ қад биафрозад ва нишоне аз кошикорӣ ҳам дар он набошад. дар 10 солаи охир Осиёи марказӣ ба ҳифзи мероси шӯравии худ таваҷҷӯҳи зиёде накардааст. ёдгориҳои меъморӣ ва ҳунарӣ, аз ҷумла кошикориҳо, деворнигораҳо ва пайкараҳо бо суръат вайрон карда мешаванд. Большая проблема в том, что эти мозаики, которые... масъалаи калон ҳамин кошикориҳо дар биноҳои истиқоматӣ ҳастанд. медонед ки ҳоло дар мо шаҳрсозӣ дар авҷ аст. мушкил он аст ки кандани аржангу дар дигар ҷо часпондани онҳо имконнопазир аст. Мозаику нельзя снять и поставить на новое место. ҳоло шикояти меъморону фарҳангиёни Тоҷикистон ин аст, ки ҳар бинои кӯҳнаеро, ки ба нақшаи нави шаҳрсозӣ мувофиқат накунад, аз байн мебаранд ва ба ҷои он бинои дигаре месозанд ва таърихи гузаштаро аз байн мебаранд. на танҳо дар Тоҷикистон, балки дар дигар кишварҳои Осиёи марказӣ айни кор идома дорад. 5 кишвари собиқи шӯравӣ 35 сол пеш соҳибистиқлол шуданд ва аз он замон баъд симои шаҳрҳои онҳо ба як омехтаи беназми биноҳои баландошиёнаи нав, неоклассизми даврони Сталин, кулбаҳои вайрон ва сохтмонҳои нотамом табдил ёфтааст, аз ҷумла дар Қирғизистон. Естественно, большинство советских мозаик, они ҳадафи бисёре аз кошикориҳои замони шӯравӣ расонидани як идеология буд, даъват ба чизе буд, вале муҳим арзиши ҳунарии онҳост. аз ин кошикориҳо инсон эҳсоси ҳунар, ҳамоҳангӣ ва дар умум эҳсоси зебоӣ мегирад. чувство эстетики, чувство пропорции. хабаргузории Франс Пресс мегӯяд, ин бозсозиҳои меъморӣ бо ангезаҳои идеологӣ сурат мегирад, то барои ақидаҳои боқимондаи шӯравӣ ҷое нагузорад. раҳбарони кишварҳои минтақа, ки ҳама қудратро ба даст гирифтаанд, худро бунёдгузорони даврони нав муаррифӣ мекунанд ва мероси худро бо рамзҳои нави қудрат устувор месозанд.